10 дарси ҳаётӣ аз Ричард Брэнсон. Ричард Брэнсон як соҳибкори бритониёӣ, муассиси корпораtsияи Virgin Group аст, ки тақрибан 400 ширкати дорои профилҳои гуногунро дар бар мегирад. Яке аз сарватмандтарин одамони Британияи кабир бо дороии беш аз $5 миллиард. шумо намеомӯзед дар ҳолате ки дастурҳоро аз худ мекунед. шумо онро дар амал анҷом диҳед ва аз афтишҳо натарсед ва маҳз дар ин афтишҳо шумо меомӯзед ки чӣ тавр дигар наафтед. дарси дуюм. соҳибкорӣ танҳо маънои ба даст овардани муштарии навро надорад ва ин маънои на танҳо барои худ кор карданро дорад ва на маънои онро надорад ки шумо бояд рақами як шавед ва на маънои ба даст овардани пули зиёдро надорад. баръакс, соҳибкорӣ ин табдил додани он чизест ки шумо дӯст медоред ва он чизе ки шуморо ба ҳаёт илҳом мебахшад. танҳо аз ҳамин сабаб шумо метавонед дар ин бора коре кунед ва ба пеш ҳаракат кунед. дарси сеюм. ақли солим аз таҳсилоти коллеҷ муҳимтар аст. дарси чорум. вазъият ва имкониятҳо тағйир меёбанд. ягона чизе ки доимист ин худи тағйирот аст. дарси панҷум. дӯстӣ бо душман як қоидаи хуб аст, ки ҳам барои тиҷорат ва ҳам барои зиндагӣ. дарси шашум. одамон танқидро дӯст медоранд. дарси ҳафтум. он чизеро ки иҷро кардан наметавонед ваъда надиҳед ва ҳар чизеро ки ваъда дода метавонед иҷро кунед. тафсилот ҳамеша муҳим аст. оё шумо як ширкати ҳавопаймоӣ, тарабхона ё ягон ширкати дигарро идора мекунед. дарси нуҳум. муваффақияти якрӯза маънои онро надорад ки пас аз он шумо ҳар рӯз хӯроки нисфирӯзии ройгон мегиред. дарси даҳум. ҳар як таваккали шумо арзанда аст, ки агар он сабаби муваффақияти шумо бошад ва ба зиндагии хуб мусоидат кунад.